Алейкум апойма лайк папсеса фромӯш накунед апойма рафтем 100 сомон апойма нигоҳ кунед карен баъд куткиё фасона кишу 100 сомони размерош IL касар мешава апойма то 3XL размерош ҳаста нигоҳ кунед карен баъд фасона кишу ака шапочка дора або кишош хеле на нигоҳ кунед 100 сомон успед ки апойма нависен нахед я све дора я све чи на 2 све 3 све 4 све дора апойма на марамат кунед тамоми намудаш ҳаста успед ки апойма 100 сомон ҳамаи намудаш AL то 3XL ҳаста ва нахели ҷем промонам 100 сомонӣ кардагим апойма на марамат кунед чанд светош ҳастай на марамат кунед апойма нишама паҷоно 100 сомон на бори томия 100 сомон апойма ягон шапочка дора дар любой ҷамъи мумкин 200-300 сомон бошад 100 сомон апойма туб шамият тен нигоҳ кунед хеле гарени баъд фасона кишои хеле нархо дар ягон ҷо нестай барои хотир папсаса фромӯш накунед на маълумот кунед апойма ҳеҷ хел фасона кунед тамоми намуди светош ҳастай кабут сиёву ҳама светош ҳастай хулоса дакотон бошад нависен соаташо ҳаме партун